пиразане ба автобус савор шуд ва ба ҷои холие гузашта нишаст. дар истгоҳи навбатӣ зани ҷавоне бо қаҳр ба автобус ворид гардид ва ба паҳлӯи пиразан гузашта нишаст. ногоҳ ба халтаҳои сершумораш бо пиразан бархӯрд. пас аз бархӯрдан ҳатто аз пиразан бахшиш напурсид. пиразан хомӯшона менишаст. ин ҳолати пиразанро зани дигаре бидид ва аз ӯ пурсид, ки чаро вақте бо сумкаҳо бар ӯ бархӯрданд, ҳеҷ эътирозе нишон надод. пиразан бо табассум посух дод: бояд мо дағалӣ накунем ва ё дар бораи чизи на он қадар муҳим баҳс накунем. сафари ман бо шумо хеле кӯтоҳ аст. дар истгоҳи оянда мефароям. дар ин сафари кӯтоҳ дилхарошӣ чӣ лозим? ин посух сазовори он аст, ки бо ҳарфҳои тиллоӣ навишта шавад. биёед дар бораи чизи хурд баҳс накунем, зеро сафари мову шумо дар ин дунё хеле кӯтоҳ аст. ҳар яке мо бояд дарк кунем, ки замони будани мо дар ин ҷаҳон хеле кӯтоҳ аст. онро бо ҷанг, баҳсҳои бемаънӣ, ҳасад, таҳаммулнопазирӣ нисбат ба дигарон, кино ва таҳқиқоти беҳуда сарф накунем. оё касе дили шуморо шикастааст? танҳо бубахшед ва гузашт кунед, зеро сафар хеле кӯтоҳ аст. оё касе ба шумо хиёнат кард, фиреб дод? танҳо бубахшед ва гузашт кунед, зеро сафар хеле кӯтоҳ аст. оё касе шуморо бесабаб таҳқир кард? танҳо бубахшед ва гузашт кунед, зеро сафар хеле кӯтоҳ аст. ҳар он мушкилоте ки байни ҳам доред, душманӣ, ҳасудӣ, бахилӣ, киноварзӣ, биёед ҳамаи инро канор гузорем. сафари якҷояамон хеле кӯтоҳ аст. ҳеҷ кас намедонад, ки ин сафар чӣ қадар тӯл мекашад. ҳеҷ кас намедонад, ки истгоҳи охирини мо кай аст. сафари якҷои кулли мову шумо хеле кӯтоҳ аст. биёед меҳрубон, дилкушод бошем, бо миннатдорӣ ва шодмонӣ биравем, зеро сафари якҷояи мову шумо хеле кӯтоҳ аст.